бахшида ба рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди истеъмоли маводи нашъадор ва муомилоти ғайриқонунии он, мувофиқи нақшаи якҷояи шӯрои ҷумҳуриявии Динамои Вазорати корҳои дохила ва дафтари барномаи Созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо дар шаҳри Душанбе, дар маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд дар мавзӯи пешгирии нашъамандӣ, оварагардӣ ва дигар қонуншиканиҳо дар байни наврасону ҷавонон ва ташвиқу тарғиби ҳаёти солим байни онҳо семинари омӯзишӣ ва мусобиқаи футбол байни наврасон баргузор гардид. Чорабинии тарғиботӣ дар мактаби камонварии вилояти Суғд доир гашт. Лозим ба ёдоварист, ки дар ин рӯз миёни тарбиятгирандагони аз 12 то 14 солаи мактаби махсуси футболи вилояти Суғд мусобиқаи футбол гузаронида шуд. ҳайати тарбиятгирандагон ба се дастаҳои Сирдарё, Эсхата ва мактаби махсуси футболи вилоят ҷудо шуда байни ҳам сабқат карданд. ҷараёни мусобиқа нишон дод, ки бозии футбол дар минтақа рушд кардааст. Наврасон аз қоидаҳои футболбозӣ огоҳии хуб дошта, дар намуди футбол ҳадафмандона бо якдигарфаҳмӣ ва нишон додани маҳорати инфиродӣ бозиро пеш мебаранд. Футболбозони наврас дар натиҷаи тамринҳои мақсадноб, услуби тезкори бозӣ, тӯбпартоиҳои ҳадафрас ва бо ҳаракатҳои касбӣ бозӣ мекарданд, ки он аз тамринҳои доимӣ гувоҳӣ медиҳад. Сабқати ниҳоии мусобиқа байни дастаҳои мактаби махсуси футболи вилояти Суғд ва Эсхата мусовӣ анҷом ёфта, баъди задани силсила зарбаҳои ҷаримавӣ ғолиб муайян гардид. Футболбозони дастаи мактаби махсуси футболи вилояти Суғд бо нишон додани бартарии варзишӣ дар задани зарбаҳои 11 метра ҳарифи худро мағлуб намуданд. ҳамин тавр мақоми аввал насиби дастаи мактаби махсуси футболи вилояти Суғд ва ду зинаи баъдӣ насиби дастаҳои Эсхата ва Сирдарё гардид. қисмати расмии семинар бо мавзӯъҳои тарбиявию дастурӣ ва маълумотдиҳанда оғоз гардид. нахуст сардори шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони риёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд, подполковники милитсия Абдумаҷид Ҷалилов дар бораи вазъи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғону ҷавонон дар давраи 5 моҳи сипаришудаи соли 2025 дар мутаносиб бо ҳамин давраи соли сипаришудаи 2024 коргузории милитсия дар самти пешгирии қонуншиканиҳо ва вобаста ба дастгириҳои ҳукумати мамлакат баҳри тарбия ва раҳнамоии насли наврас ба донишандӯзию интихоби тарзи ҳаёти солим сухан кард. дар вақти таътили тобистона машғул нашудан ба оварагардӣ ва дигар амалҳои халалдоркунандаи раванди тарбия ва солимгардонӣ даъвати намояндаи мақомот аз наврасон буд. ӯ аз ҷумла зикр дошт, ки танҳо амали шоиста ва донишҳои ҳаматарафа шахсро дар зиндагӣ соҳиби эҳтиром мегардонад. муовини аввали раиси шӯрои ҷамъиятии Динамои Вазорати корҳои дохила, устоди варзиши байналмилалӣ, полковники хизмати дохила Аслиддин Шоҳиён оид ба дастовардҳои назарраси варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ маълумот дода, наврасонро баҳри расидан ба ҳадафҳои дар пешгузоштаи худ ҳидоят намуд. муваффақият дар сурате даст медиҳад, ки чӣ дар соҳаи варзиш ва чӣ дар дигар соҳаҳо шахс пайваста дар пайи таълиму тарбия бошад. қайд карда шуд, ки бояд кӯдакону наврасон маҳорати худро сайқал диҳанд ва пуртоқатиро пеша намуда аз беҳудагардӣ, дӯстӣ бо ашхоси бадрафтору нохалаф худдорӣ намоянд. ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ аз он иборат мебошад, ки дӯстӣ, рафоқат байни ҷавонон, саломатии онҳо ва дур кардани онҳо аз ҳар хел гурӯҳҳои ифротгароӣ равона карда шудааст. ин семинар машвара дар шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ва шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. гуфта шуд, ки варзиш метавонад ҷавононро муттаҳид сохта аз ҷиноятпешагӣ ва одатҳои бад дур созад. эҳтироми волидайн, арҷ гузоштан ба заҳматҳои омӯзгорон, интихоби дӯстони содиқу солимфикр, баланд бардоштани савияи дониш, донистани забонҳои хориҷӣ ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти наврасон аз тарафи Аслиддин Шоҳиён матраҳ гардида, таъкид карда шуд, ки инсон дар ҳоле ба зинаҳои муваффақият мерасад, ки дар баробари ҷисми обутоб ёфтаи солим доштан дорои хислатҳои нек бошад. аз наврасон талаб карда шуд, ки дар вақтҳои холигӣ бештар ба варзиш машғул шаванд, зеро варзиш шахсро дар рӯҳияи солимӣ тарбия мекунад. намояндаи дафтари Созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди нақшаҳои ҳамкории созмони мазкур бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар дар самти солимгардонии ҷомеа, пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, барҳам задани гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ва роҳнамоии шаҳрвандон ба амалҳои шоиста маъруза карда, диққати ҳозиринро ба расидан ба қадри осоиштагӣ ва хизмат ба халқу ватан даъват намуд. дар идома сардори амбулаторияи шӯъбаи тиббии риёсати Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар вилояти Суғд,
капитани хизмати дохилӣ Далер Султонзода оид ба таъсири манфии воситаҳои нашъадор ба рӯҳу ҷисми инсон оқибати нашъамандӣ ва вобастагӣ ба он маъруза кард. гуфта шуд ки нашъамандӣ хатарноктарин беморие мебошад ки инсон аз ҳаёти ҷамъиятӣ дур шуда ба дасти худ талаф меёбад. қадршиносии футболбозони наврас хотимабахши чорабинӣ гардид. ҳамин тавр дастаҳои ғолибу ҷоизадор ва бозингарони беҳтарин бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд.